Элон духтаракои хушрӯ грандиозне акция рафтестай успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 11 дарвоза ки ворид гаштен подвал инами рӯ ба рӯи лестница дая нигоҳ кунен да тамоми чизое ки мебинен либосакои фасони подросткови 20 сомон шудагай бовар мекунен. Хеле нархи ягон ҷода нест. Дона оптови ҳамаш 20 сомонӣ успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен. Инами 70 сомона теннискан леки ҷада 20 сомон шудагай шок марҳамат ина духтаракишам астай беҳтарин варианта ягон ҷодаи нарх намеёбен. Тамом нашида омада харидорӣ кунен 20 сомон ҳамагӣ. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 11 дарвозара подвалш рӯ ба рӯи намо лестница. Бирмудои фасон размерои подросткови тамоми намудуш астай ҳам хасифатошам хушрӯвай акция рафтестай дона оптоби ҳамаша 20 сомонӣ кардаган. Ина успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 11 дарвозара подвалш ина рӯ ба рӯи лестницаян бинен чанд модел дора ҳам хушрӯвай сифаташ шушта кӯдакотон да мепӯшонен ҳамагӣ 20 сомон кардаган. Анам хе бирмудои ҷинса диден чихе хушрӯвай акция рафтестай 20 сомон кардаган. Нигоҳ кунен ҳар он чизе ки ҳаст ку футболкои қиматӣ ҳамаи ҳамино ҳози аксияи грандиозни рафтестай 20 сомонӣ шудагай успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен. Доставка доранд? Доставка надоре на? Тамошо бино шумо метавонед биёен оптови доранд доставка ма рақамашонам мемонам ҳатман биёен и хели нарх бовар кунен ягон ҷода неста инами тенниско унамо футболкора биненда чихе хушрӯвай сифатошонам нархҳо ино ҳамаш қимат будан ҳозир грандиозна аксия сар додагиян ина 20 сомонӣ биёен. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 11 дарвозара подвалш рӯ ба рӯи лестница. Двойкои фасон нагина барои фарзандои шумо нигоҳ кунен чихе хушрӯвай шортикошон катия барои ин футбол бозӣ кунишон нарх ку нархи беҳтарин раваёшон медонен ҳам духтарӣ ҳастай ҳам бачагӣ беҳад хушрӯван нархаш 20 сомон бовар мекунен 20 сомон ҳамагӣ успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен аз 3 сола то синфи 2 сера размер ҳастай. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 11 дарвозара подвалш рӯ ба рӯи лестница дан. Духтаро инчунин як боракак борора нигоҳ кунен ҳар он чизе ки дидестен ку шок нарх ҳамагӣ 20 сомон шудагай успед кунен тамом нашида омадан харидорӣ кунен.